Ассалому алайкум бародаро. Хеле бид видео накардем. Имрӯз бо вақт ёфтем, иншоаллоҳ каме видео мекунем. Харгӯшора харгӯшчои фурӯшӣ ҳастай бародаро. Калифорнийскиё наран 3 моҳаян. 3 моҳаян фурӯшдан. Моддаҳошам ҳастай ака. Ҳозир моддаҳошам нишон метем. Неҷа моддаҳош. Ва дута нарай, 3 моддаҳай. Неш таболои кармушка гаштисе. Калифорнийскиёи 3 моҳа. Харидоро бошанд. Дар комментария номерома закреплени карда мемонам. Метонем ки дар WhatsApp нависен ё ки занг занем. Харгӯшои фурӯшӣ. Ин инҷода великанои фурӯшӣ ҳастай. Великан фландер фурӯшӣ ҳастай. Весошон нормальне қариб 6 килояи моддаи рабочӣ бо моддаи бо инҷа наршам ҳастай. Ин сафедиш нарай. Весошон 6 килояи нару моддаи рабочӣ. Харидоро бошанд, алоқа кунед. Неҷа бо великани калон ҳастай, фландери калон. Ин қариб весиш 7.5 килояи моддаи рабочӣ. весиш 7.5 кило. Иран фурӯшие. Бо калифорнийскиё ҳастай, калон рабочӣ. Не калифорнийскиём фурӯшие. Калифорнийскиё аз сабаби ки гарм шудисте, камтар акрасошон рафтисте. Неҷа бо калифорнийские моддаи рабочӣ кадоми хоҳишманд боша. Марҳамат. Ба нархи дастрас. Неҷа бояд як калифорнийский ҳаст. Ям моддаи рабочие. Неш акрасош озира шуда чоткае. ҷош салқинтаре. Акрасои ҳоли гум нашуде. Ям моддаи рабочие. хоҳишмандо боша, марҳамат. нарам ҳастай калифорнийский нари ёшай неҷа. нари 5 моҳая ям хеле. ишам фурӯшие. бо неҷада калифорнийский моддачои ёш ҳастай. моддаи ёшаниё где-то ягон 3.5 моҳаянда. қариб 4 моҳа шудесиям. қариби тайёр шудесиям. мумкин ягон амин ямони мо пас тайёр шаванд. харидоро боша, марҳамат. ёшам фурӯшие. калифорнийскиё зотои тоза. бо неҷа калифорнийский як пар где-то 50 рӯзаанда. 50 рӯзаан где-то. ёшам фурӯшие. нару моддае. як пар.
خریدارا باشن. مرحمت. اینجا یکتا барани нар дорум. нари калон рабочий. мода надорум бародаро. мода напрсе ки модаи фурӯшӣ надорум. нари алай рабочий. светиш алай ходовое. خریدارا باشن. مرحمت. میتونین زنگ زنید. ҳайнам хеле бародаро, боқӣ сарбаланду хонаобод боше. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда. кадоми харидора метавонед дар WhatsApp нависед. боқӣ худо ҳофиз.